Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон боша. Як видео бо партофтан бо машиники рафтасе. Мумкин ки ин ҳофиз надона, лекин ман медонам ки иҷа кори машиники ай. Дуромада дар видеош аввал комментария нависен ки короче дар канал жалба хурдӣ. Ҳама каса дизлайка меонем, жалба мезанем ки машиники шидеса ва дар комментарияш менависем ки ҳамин видеоро удалит кина. Удалит намекина, бо сарда бо як видео дигаш мекунем. Ягон видео дигаша бо каналаш да жалба рой мекунем ва каналша ҳамикати маҳкам мекунем. Одамое ки ҳофизен, суруд месароен, ҳофизӣ мекунем, микрофон дар дастон мегарден, шумо умуман кори зборда куш нашавен. Ғарибора заибат карден шумо. Ҳамин сари ҳофизтона қапидом, гирав нола кард ки ака айби ман нест, айби мурда дора, бо ина дим ҳофиз. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша. Ман ҳаматон бо мегӯям ки тавсия метем, ягон ҳофиза, ягон зборашда пул напартоен. Умуман ягон зборда пул напартоен. Ҳамаш машиника. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон боша. Дар комментария мондагим дурен жалба шапака сагнен. Дар комментш нависем. Ман нависем, чота нависаги мара намехоҳам хондан. Барое ки фоида мебинам.